ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 ба кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои мукофотонидани 67 ғолиб ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо тибқи рӯйхати замимагардида 2 миллиону 40 ҳазор сомонӣ ҷудо намояд. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи саривақтӣ ва мақсадноки маблағҳои ҷудошударо таъмин карда ба вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи хароҷоти анҷомдодаро пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 11 феврали соли 2026. соҳаи варзиш ва варзишгарони касбӣ ҳамеша зери дастгирӣ ва қадршиносии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта. заҳматҳо ва дастовардҳои онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ки воситаи муаррифии шоистаи миллату давлат дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад қадрдонӣ мешавад. таъсиси ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ нишонаи қадршиносии давлатии варзишгарони бонангу номуси кишвар ки дар арсаи ҷаҳонӣ барои ҳифзи обрӯи миллат ва баландбардоштани мақоми давлат заҳмат мекашанд мебошад. ҷоизаи мазкур соли панҷум аст ки зери сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ғолибон ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо тақдим мегардад. тибқи амри мазкур ва дар асоси пешниҳоди қарори комиссияи мукофотпулиҳои ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 67 варзишгар аз рӯи 8 намуди варзиш аз ҷумла гӯштини ҷудо, гӯштини тарзи озод, гӯштини юнонӣ румӣ, бокс, қайқронӣ, тайквандо, самбо ва кикбоксинг бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонда мешаванд. маблағи умумии ҷоизаҳо 2 миллиону 40 ҳазор сомониро ташкил намуда барои як варзишгар вобаста ба натиҷаҳои варзишӣ то 150 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардидааст. дар заминаи қадршиносиҳои мазкур сол то сол натиҷаҳои варзишии варзишгарони кишварамон афзун шуда ба хазинаи варзишии кишвар дар ин давра 510 медал, аз ин 140 тилло, 166 нуқра ва 204 биринҷӣ ворид гардидааст. дар доираи густариши ҳамкориҳои фарҳангӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Қатар рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар ин кишвари дӯст идома дорад. баргузории рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар натиҷаи сиёсати хиратмандона ва дурандешонаи роҳбарони олии ду кишвар буда ҳамчун қадами муҳим дар роҳи таҳким ва тавсеаи минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷониба ба хусус дар соҳаи фарҳанг арзёбӣ мегардад. ҳамкорони мо гузориш омода карданд. дар вазорати фарҳанги давлати Қатар маросими ифтитоҳи рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. дар ин чорабинӣ вазири фарҳанги давлати Қатар шайх Абдураҳмон ибни Ҳамад Оли Сонӣ ширкат намуданд. қабл аз оғози барномаи консертӣ дар толори барҳавои бинои вазорати фарҳанги давлати Қатар намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти гуногуни нонӣ, меваҷот, оши палав, номгӯи обҳои истеҳсоли ватанӣ, намоиши мусаввараву аксҳо ки таъриху фарҳанг, урфу одат, дастовардҳои замони истиқлолро бозгӯ менамоянд ба сокинон ва меҳмонони Давҳа, пойтахти давлати Қатар намоиш дода шуд. имрӯз мо ҳунарҳои заргарӣ, кортсозӣ, армуғонҳои миллӣ, либосҳои миллӣ, рассомӣ ва маҳсулотҳо аз сангро ба ин ҷо овардем ки то ки мардуми ин сарзамин аз ҳунарҳою меҳнати мо бархурдор бошанд. дар толори консертии вазорати фарҳанги давлати Қатар маросими ифтитоҳи рӯзҳо сурат гирифт ки дар ибтидо вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба муносибатҳои дӯстона ва гуногунҷанбаи Тоҷикистону Қатар ибрози ақида намуда саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро
дар рушди робитаҳои ду кишвари дӯст муҳим арзёбӣ намуд. барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи Тоҷикистон, ансамбли созҳои миллӣ, ансамблҳои давлатии Лола ва Парасту, меҳмонони олимақом ва намояндагони корпусҳои дипломатии муқими давҳаро бо намудҳои гуногуни рақсу сурудҳои марғубу дилнишин болидароҳ намуданд. Рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар идома дорад. қадами навбати Тоҷикистон дар таҳкими арзишҳои ҳуқуқӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ. бо ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо қарори Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. ин иқдом ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи фарҳанги ҳуқуқӣ, таҳкими волоияти қонун ва рушди ҷомеаи ҳуқуқбунёд дар сатҳи байналмилалӣ равона шудааст. гузориши ҳамкоронамон. маърифати ҳуқуқӣ меҳвари ташаббуси нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ бо ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон ва қабули қарори дахлдори Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. ин иқдоми муҳим бори дигар нақши фаъоли Тоҷикистонро дар пешбурди ташаббусҳои ҷаҳонӣ ва таҳкими арзишҳои ҳуқуқбунёд дар ҷомеаи муосир нишон медиҳад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки рушди устувори ҷомеа бидуни эҳтиром ба қонун, волоияти ҳуқуқ ва масъулияти шаҳрвандӣ ғайриимкон аст. Тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба масъалаи тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад. қабули стратегияҳо, барномаҳои давлатӣ ва такмили низоми қонунгузорӣ далели равшани сиёсати пайгиронаи давлат дар ин самт мебошад. қарори Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълон намудани соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ заминаи мусоид фароҳам меорад, то кишварҳои узв таҷрибаи пешқадами худро мубодила намуда, чорабиниҳои байналмилалии маърифатӣ ва илмиро дар самти баланд бардоштани шуъури ҳуқуқии ҷомеа роҳандозӣ намоянд. маърифати ҳуқуқӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда буд, натиҷаи хуб ба бор овард ва пешвои муаззами миллат бо таҷриба аз соли маърифати ҳуқуқии дохили давлатӣ 23 сентябри соли 2025 аз минбари Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуданд, ки соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад. албатта ташаббуси навбатии пешвои муаззами миллат бо самимияти хоса аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ қабул гардид ва ин иқдом санаи 12 декабри соли 2025 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуд. яъне соли 2027 бо ибтикори пешвои муаззами миллат роҳбари хиратманди Тоҷикистон дар ҷаҳон соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. коршиносон бар он назаранд, ки ин иқдом метавонад дар таҳкими суботи иҷтимоӣ, пешгирии қонуншиканӣ ва рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ нақши муассир бозад. ҳамзамон он масъулияти давлатҳо ва ниҳодҳои дахлдору ҷиҳати таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон боз ҳам бештар менамояд. маърифати ҳуқуқӣ ин маҷмӯи донишҳо, фаҳмишҳои ҳуқуқӣ, риояи санадҳои меъёрии ҳуқуқии миллӣ ва байналмилалӣ мебошад. ҳадаф аз он иборат аст, ки бо роҳи аз худ намудани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ минбаъд аҳолии кураи замин аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ, экстремистӣ худдорӣ кардан ва дуруст ба роҳ мондани меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ, риоя кардани принсипу меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ, ки аз ҷониби ҷомеаи башарӣ эътироф карда шудааст, нигаронида шудааст. пеш аз ҳама мақсади пешвои муаззами миллат ҳам дар он ифода меёбад, ки дар кураи замин сулҳ, оромӣ, субот пойдор бошад. яъне гуфтан мумкин аст, ки соли 2027 имкони нав барои таъриф ва таҳкими маърифати ҳуқуқии кишварҳо ва ҷомеаҳо хоҳад буд, ки ба таври мустақим ба субот ва рушди устувори ҷаҳони имрӯза таъсир мерасонад. соли 2025 аз инфраструктури сайёҳии вилояти Бадахшон зиёда аз 51 000 сайёҳи дохилӣ ва хориҷӣ дида намуданд. барои рушди соҳа ва омодасозии мутахассисони дар ин самт дар донишгоҳи давлатии Хоруғ аз рӯи 2 ихтисоси нав қабули довталабон ба роҳ монда шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбафалак ва чашмаҳои шифобахши худ дар тамоми сайёра ном бароварда, рафту омади сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин минтақаи зебои Тоҷикистони соҳиби истиқлол сол то сол афзун гардида истодааст. Истиқболи самимӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона пешниҳоди хизматрасонии босифат ба ҷалби таваҷҷӯҳи ҷаҳониён ба ин минтақаи дорои зарфиятҳои сайёҳӣ такони ҷиддӣ бахшид. Барои омода намудани мутахассисон ҷиҳати рушди сайёҳии устувор, ҳоло дар донишгоҳи давлатии Хорух дар кафедраи география ва сайёҳӣ аз рӯи ихтисосҳои сайёҳӣ ва меҳмондорӣ, иқтисод ва идораи сайёҳӣ донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шуда, оид ба географияи сайёҳӣ, экотуризм, сайёҳии кӯҳӣ, менеҷменти меҳмондорӣ ва дигар паҳлӯҳои ин соҳаи сердаромадро бо ду забон тоҷикӣ ва англисӣ аз худ менамоянд. дар маркази мо ба ғайр аз дарсҳои лексионӣ, мо дарсҳои амалӣ барои донишҷӯён барои баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ дар муассисаҳои хӯроки умумӣ ва инчунин дигар туризми кӯҳнавардӣ, яъне мо дар дарсҳои амалӣ барои донишҷӯён тарзи қабул ва гусели меҳмон дар меҳмонхонаҳо, дар тарабхонаҳо, тарзи пешниҳоди таомнома, тарзи ороиши миз ва тарзи ба меҳмон расонидани хӯрокро меомӯзем. раванди дарсҳо дар маркази сайёҳӣ ва маркази иқтисоди сабз бо истифода аз технологияи муосир ва лавозимоти туризм ба роҳ монда мешаванд. Маркази иқтисоди сабзи донишгоҳ низ барои омода намудани мутахассисон дар самти гузариш ба иқтисоди сабз, ҳифз намудани муҳити атроф ва кор бо лоиҳаҳои гуногун барои устодон ва донишҷӯён муҳим арзёбӣ мегардад. ҳоло донишҷӯён аз тариқи ин марказ тавассути лоиҳаҳои пешниҳод намуда дар хориҷ аз кишвар ба бозомӯзӣ фаро гирифта шуданд, ки ин омил ба омода намудани беҳтарин мутахассисони соҳа мусоидат хоҳад кард. соҳаи сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими афзалиятноки иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ба шумор меравад. рушди соҳаи сайёҳӣ на танҳо барои шароити дохилӣ, балки муаррифгари таърих, тамаддун, фарҳанг ва анъанаҳои миллӣ мебошад. аз соли 2010 то инҷониб садҳо мутахассис аз рӯи ихтисосҳои сайёҳӣ ва меҳмондорӣ, иқтисод ва идораи сайёҳӣ донишгоҳро хатм намуда, дар ҷодаи меҳмоннавозӣ ва хизматрасонӣ, инчунин муаррифии маконҳои таърихӣ ва сайру сайёҳати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, инчунин дигар минтақаҳои Тоҷикистон кору фаъолият намуда истодаанд. ҳимояи дуруст ва бо эътимоди хатти сарҳад аз афсарону сарбозони дорои донишу таҷриба ва дарки баланди ватандӯстӣ вобаста аст. афсарони дар хатти марз фаъолияткунанда тахассуси баланди касбӣ ва усулҳои дуруст ҳимоя кардани сарҳади давлатиро дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз худ кардаву имрӯз дар таъмини суботи сиёсӣ нақшгузор ҳастанд. гузориш дар ин хусус. мафҳуми ватан барои ҳама афсару сарбоз дар ниҳоди пуриқтидори қувваҳои мусаллаҳ, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши олӣ дорад. муҳаббат ба ин сарзамин дар ниҳоди ҳар узви қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пойдору устувор аст. устувории ин муҳаббатро метавон дар садоқати афсарону сарбозон дар ҳимояи марзи муқаддаси Тоҷикистон мушоҳида ва ба маънои комил дарк намуд. марзи ватан, арзишҳои олии давлатдорӣ, осудагии миллат ва пойдории суботи сиёсӣ дар кишвар аз тарафи хизматчиёни қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз хатари ҳама гуна омилҳо бо қимати ҷон ҳимоят карда мешавад. яъне имрӯз метавон бо эътимод гуфт, ки афсарону сарбозони дар хатти марз фаъолияткунанда дар ҳифзу ҳимояи сарҳад ва рафъи ҳама таҳдиду хатар ба осудагии ватан ба таври комил омода ҳастанд. омодагии ҷисмонӣ ва ҳарбӣ, дар ҳама вазъу ҳолат тобовар ва ҳамеша омодаи вокуниши фаврӣ будан, аз худ кардани машқу тамринҳои муҳим ва доимӣ, истифодаи дурусти силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, ҳаракат дар шароити биёбон ва кӯҳу пушта, ин ҳама асоси фаъолият барои ҳар узви ҳимояи марзи ватанро бардошт доштааст. афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзиши ин ва дигар талаботи ҳатмӣ дар ҳоли иҷрои дуруст фаъолият кардан дар хатти сарҳадро дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз худ карданд. раванди таҳсил, омӯзиш ва фаъолият дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон субҳи ҳар рӯз бо низоми муосири талабот ва ойнномаҳои ҳарбӣ оғоз ва идома меёбад.
همچون آموزگاران فنهای تخصصی حرکت میکنیم که همه نازکی های سلاح را در وقت استفاده بری یا اینکه اجرای وظیفه های خدمتی پره درک نمایند و در آینده همان سربازان و همان جنگاورانی که آماده میکنند بهر حفظ مرز بوم وطن آنها درست استفاده بردن را از خود کنند. دانشکده عالی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان دارای ستاد، شعبه علم و قسم تعلیمی، یک فاکولتت و 9 کافدرا و از مرکز تعلیمی صحرای لاهور عبارت بوده متخصصان را از روی 4 اختصاص آماده می‌کند. دانشکده مؤسسه تعلیمی است که برنامه‌های تحصیلات دولتی، معلومات عالی کسبی و علاوگی کسبی را در ساحه حفظ سرحدی دولتی عملی می‌نماید. در دانشکده تیارکنی، بازآموزی و تکمیل اختصاص برای خدمتچیان قشون‌های سرحدی در سطح بلند و ضروری براهمانده شده است. برای آب و تاب بدن و تشکل جسمانی کورسانتان در دانشکده تالار ورزشی مجهز فعالیت می‌نماید. فراهم بودن چنین شرایط امکان می‌دهد که کورسانتان برابر دانش حربی همچنین اصول‌های درست مقاومت کردن با هر نفری قصد عبور خط سرحد داشته را پورا از خود نمایند. چون مرزبانان نه تنها افسر یا سرباز بلکه محافظ امنیت ملت هستند. صبر و تحمل، استواری روانی، حس مسئولیت، وطندوستی و قدرت قبول قرار در لحظه‌های حساس، دانش خوب منطقه سرحدی، شناخت ریلیف، راه‌های احتمالی عبور، شرایط اقلیم، اهالی محلی و خصوصیت‌های جغرافی، این همه در دانشکده عالی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان به کورسانتان پورا آموزانیده می‌شود و آنها همچون کادرهای دارای تخصص بلند و صاحب تجربه در حمایت مرز وطن کمر همت می‌بندند. چاره‌داری یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک ساحه کشاورزی موقع مهم داشته جهت رشد آن از جانب حکومت کشور تدبیرهای سودمند عملی کرده می‌شود. در ناحیه فرخار نیز با توجه به این بخش سیردرآمد خواجگی‌های چاره‌داری سال به سال سرشمار چاره‌های کلان خوشزاد را افزایش داده در استحصال و تأمین اهالی با محصولات گوشتی و شیری سهم نظر می‌گذارند. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان. در ناحیه فرخار ба соҳаи чорводорӣ бахусус парваришу нигоҳубини чорвои калони шохдор эътибори ҷиддӣ зоҳир мегардад. дар ин росо чорвопарварон парвариши чорвои калони хушзодро ба роҳ монданд ки сол аз сол натиҷаи хуб ба бор оварда истоданд. хоҷагии чорвопарварии рахш воқеъ дар ноҳияи фархор аз хоҷагиҳое маҳсуб меёбад ки дар афзунгардонидани чорвои хуб дар маҷмӯъ истеҳсоли гӯшту шир ҳиссааш беназир аст. ин ягона фирмаи чорводорӣ дар ноҳия мебошад ки парвариши чунин чорвои хушзодро ба роҳ монда насли онҳо ба минтақа мутобиқ кунонида шудааст. ба парвариш ва нигоҳубини говҳои хушзоти хоҷагӣ мутахассисони соҳибтаҷриба машғуланду мехоҳанд саршуморо зиёд намоянд, зеро парвариши чунин чорвои хушзод аз чорвои маҳаллӣ аз лиҳози гӯшту шир бартарӣ доранд. тавре иттилоъ дода шуд, соли 2025 чорвопарварони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия барои нигоҳ доштани солиму бардами чорвоҳо тадбирҳои байторӣ гузарониданд. соли 2025 ҳамаи намуди эмгузаронӣ пурра ба анҷом расид. айни замон боша бар зидди бемории сӯхтанӣ ва сумдард эмгузаронӣ карда истодаем. 50% нақшаи эмгузаронӣ бар зидди бемории сӯхтанӣ аллакай иҷро шуда гирад дар ноҳия. ҳайвони калони шохдор, ҳайвони майдаи шохдор бошад, баъди наслгирӣ эмгузаронӣ бар зидди бемории сӯхтаниро мегузаронем. дар хоҷагиҳои чорвопарварии шаҳру ноҳияҳои водии кӯлоб барои парвариши чорво фермаҳои ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст ки дар онҳо иншооти тобистона ва зимистона барои нигоҳубини чорво муҳайё мебошад. айни замон ки мавсими зимистон ҳукмфармо аст, барои бемушкилӣ гузаронидани фасли сармо аз ҷониби чорвопарварони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи фархор тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда шудааст. хоҷагии чорвопарварии рахш дорои беш аз 4000 сар моли майда ва зиёда аз 300 сар ҳайвони калони шохдор мебошад. соҳаи кишоварзӣ бахусус чорводорӣ манбаи асосии таъминкунандаи амнияти озуқавории кишвар ва корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом, бахши ташаккулдиҳандаи иқтидори содиротӣ ва муҳимтар аз ҳама заминаи ташкили ҷойҳои нави корӣ ба шумор меравад. бо дарки ин чорводорони ноҳияи фархор аз тамоми имкониятҳо истифода менамоянд то саршумори молро зиёд намоянд. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи фархор, ахбор.
در ناحیه باباجان غفور و 57 کارخانه پرنده‌پروری سمت استحصال تخم و گوشت پرهیزی فعالیت دارند. با فعالیت نظررس کارخانه‌های پرنده‌پروری و خواجگی‌های اهالی استحصال گوشت و تخم پرهیزی در ناحیه باباجان غفورов زیاد شده است. همکاران ما این موضوع را ادامه می‌دهند. با معلومات آماری در ناحیه باباجان غفورов دوام سال 2025 سه کارخانه نو پرنده‌پروری تأسیس یافته است. در مجموع حالا در ناحیه 57 کارخانه پرنده‌پروری فعالیت دارد که 33 عدد آن به استحصال تخم و 24 کارخانه به استحصال گوشت پرهیزی مشغولند. امتیازهای دولتی برای وارد تکنولوژی نو جهت تشکیل کارخانه‌های پرنده‌پروری امکانیت فراهم آورد که ساحه رشد کند. این زمان در همه شکل‌های خواجگی‌داری ناحیه باباجان غفورов 3,653,000 سر پرنده موجود بوده دوام یک سال استحصال تخم به 520.1 میلیون دانه رسانیده شده است که نسبت سال پیش 45.5 میلیون دانه زیاد است. گوشت پرنده باشد 15,706 تنه را تشکیل داده است که استحصال گوشت نیز 4,273 تنه امسال زیاد شده است. تاکید باید نمود که صاحبکاران در برابر تشکیل فابریک‌های پرنده‌پروری همچنین کارگاه‌های алоҳидаи ذبح و بندوبست پرنده تشکیل نموده به واسطه کار را پیش میبرند. جمعیت سهامی پوشیده زرنثار در ناحیه باباجان غفورov دارای کارخانه پرنده‌پروری میباشد که مرغ گوشته پرورش نموده را آورده با رعایت معیار و قاعده‌های بی‌خطری حفظ سلامتی استعمال کنندگان ذبح کرده با تکنولوژی معاصر سردکنی بندوبست تمغه‌گذاری با نقلیات مخصوص به شهر و ناحیه‌های مملکت انتقال می‌دهند. جمعیت سهامی پوشیده زرنثار کارخانه پرنده‌پروری خود را دارد. در سال 2025 305,000 عدد چوجه قبول نموده تا 625,000 کیلوگرم گوشت تیار به بازار داخلی جمهوری دسترس نموده است. افزایش حجم محصولات استحصال خودی در تامین امنیت آذوقه‌واری نقش کلان داشته متخصصان مرکز تامینات بی‌خطری آذوقه‌واری ناحیه باباجان غفورov با صاحبکاران استحصال کنندگان باید به پیشگیری بیماری‌های سرایتی پرنده نگاهداشت وضع اپیزوتیکی مصلحت و توصیه‌ها داده دایر به تامین حفظ سلامتی اهالی پیشنهاد محصولات باصفت همکاری می‌نمایند. در حدود ناحیه باباجان غفورov 5 عدد مخصوص کارخانه‌ای که با ذبح پرنده کار و فعالیت می‌برند همه روزه از طرف کارمندان مرکزی تامینات بی‌خطر آذوقه‌واری در ناحیه باباجان غفورov در آنجا کارهای فهماندهی و نظارتی گذرانده می‌شود. پرنده‌ای پیش از ذبح از معاینه بیطاری گذشته پس از ذبح پرنده محصولات گوشتی آنها را از تشخیصگاه گذرانیده پس از گذراندن تشخیصگاه محصولات گوشتی ها به شهر و ناحیه مملکت انتقال داده می شود. تاکید باید نمود که با اقدام حکومت جمهوری تاجیکستان دادن امتیازها به صاحبکاران امروز ساحه رشد کرده گوشت و تخم پرهیزی که طلبات به آن زیاد است امروز در کارخانه‌های پرنده‌پروری وطنی استحصال آن به راه مانده شده است. حالا در ناحیه باباجان غفورov از طرف صاحبکاران ساختمان باز چندین کارخانه‌های پرنده‌پروری آغاز یافته است که با مورد استفاده قرار گرفتن حجم استحصال باز هم افزایش می‌یابد. با مقصد حفظ حیوانات وحشی و نگهداری موازنت اکولوژی در حدود جنگلزار و منطقه‌های شکاری و محافظتی موضع شیرکنت شهر ترسونزاده کارهای بیوتکنیکی راه اندازی گردید. متخصصان خواجگی جنگل و حفظ محیط زیست حیوانات و پرندگان را با غذا تأمین نمودند. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. ҳадафи роҳандозӣ кардани чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама пешгирӣ намудани талафоти ҳайвонот дар фасли сармо, беҳтар намудани шароити зист ва фароҳам овардани муҳити мусоиди афзоиши онҳо мебошад. хусусан ин навбат дар ҳудуди парки табиии Ширкент ба ҳайвоноти алафхӯр хӯроки иловагӣ дастрас гардида, инчунин барои паррандагон низ рези гандум ва гандум дода шуд. ҳар рӯз қариб тамин гуна корҳо ба анҷом расонда мешавад. инчунин захира барои гузарондани корҳои بیوتکنیکی در انبار خواجگی ریزی گندم و غله‌دانگی و اینچنین دیگر محصولات هایی که برای حیوانات وحشی و پرندگان ذخیره کرده شده است.
аз ҷониби мутахассисони парки табиии ширкен дар мавсими имсола зиёда аз 10 маротиба чунин корҳои биотехникӣ дар минтақаи ҷамоати деҳоти қаратоғ ва ширкен гузаронида шудааст. қобили зикр аст ки иҷрои саривақтии корҳои биотехникӣ на танҳо барои ҳифзи гуногунии биологӣ балки барои рушди соҳаи сайёҳии экологӣ низ заминаи мусоид фароҳам меорад. дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. саломату хонобод бимонед.